Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 13 та мошин омода кардагим пешкаш шумо мекунем бародарон. Мошинҳои арзон ам аст ва қимат ва ҳархела советский бародарони азиз. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорем бародарон ва дар комментария нависед ки ва шумо чӣ хел мошинҳо дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем дӯстон. Агар шумо мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира ё ягон чизга бародарон мехоҳед реклама кунед, дар номери имо, WhatsApp, Viber мо роӣ кунем бародарон. мо пешкаши харидорро мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 153 сомонӣ бародарон. Ай шумо хоҳиш мекунем ки видео моро падилса кунед. мо бошад наворро сар мекунем, рафтем то охираш тамошо кунем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Opel Astra F8 седан соли бароиш 1995 аст. Душвориш газ бензин кор мекунад. Объем мотори 6 литр, коробка передача механика, состояние машин беҳтарин дӯстон. Машин каргада ягон камбудӣ надорад, задагӣ пӯшидагӣ умуман надорад, хаддавой дорад, 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, баллон 60% дига маълумоти пураш ам мегирем бародарон. Машин дар шаҳри Бохтар қарор дорад, нархаш 30000 сомона бо курси имрӯза гирем 196000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқ гуфтагай бо бисёр арзон мекунем гуфтагай срочно сум дар кор гуфтагай рақамошон дар рои экрани шумо дӯстон. Агар харидор бошен метавонед дига маълумот ча гирем машина арзон мекунем гуфтагай марҳамат. мегзарем дӯстон ба Daewoo мошини фурӯшӣ. Daewoo мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Lada Priora соли бароиш 2013 аст. Судишвариш бензини холияй, объем мотори 6 литр, коробкаш механика, состояние машин беҳтарин дӯстон. Машин задагӣ пӯшидагӣ надорад, электропакет дорад, кондитсионер дорад, 4 та баллони дорад, магнитофон дорад. Магнитофонои через пулт ва через Bluetooth кор мекунад. Сигнализация ва бисёр функсияҳое дорад ки бародарон дар ҳар ҷо маълумотша ҳамаша гуфта намешавад. Машин қарор дар шаҳри Москва, Московский област бародар, город Митиши гуфтагай хабо дига маълумотша мегирен. нархаш 235000 рубл бо кадоми харидор бо муомила мекунем гуфтагай ёки ба мошиное ки дар Тоҷикистон бошад ба Opel Astra G сол боша алиш мекунем гуфтагай хабо масъила мекунем дӯстон. рақамҳо ака дар рои экрани шумо WhatsApp, имо ам дорад, метавонед дига маълумотша гирен марҳамат. мегзарем дӯстон ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexia дӯстон соли бароиш 1996 душвориш газ бензин дорад, кор мекунад. объем мотори 6 литр, коробкаш механика, ҳолати машин беҳтарин. машин задагӣ пӯшидаган радиои краскаи Хучанд, сидени пешаш камтар кор дорад гуфтагай. кадоми мехара гуфтагай расходча хмо мегирем ба кала ва аккумулятори наво мезанем метием гуфтагай. ду баллони пеш наво датагаш миёна дӯстон, ҳуҷҷат 4 моҳи дига хадавой кардагӣ. машин как надай дар шаҳри Кулоб қарор дорад, нархаш 14500 сомон бо курси имрӯза гирем агар 94000 рубл мешавад. кадоми харидора бо арзон мекунем гуфтагай ёки ба хачбек алиш мешавад, болоиш пул метавонед хачбек ҳисоб бошад. рақамошон дар рои экрани шумо имо WhatsApp аст ва мобил гапам метавонед дига маълумоти пурашра гирем бародаро. марҳамат, мо наворумро давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст ВАЗ 21099 соли бароиш 2004 аст. судишвори бензини холияй, объем мотори 5 инжектора, коробкаш механика, ҳолати машин хуб аст. соҳибаш гуфтад машин как надай дига маълумотша бо телефон метиҳем гуфтагай. машин қарор дар шаҳри Душанбе, нархаш 12000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 78000 рубл мешавад. кадоми харидор бо арзон мешавад, савдо дорад. рақамошон дар рои экрани шумо бародарон азиз, агар кадомитон харидор бошен занг занен дига маълумоти пурашра гирен марҳамат. мо наворумна бо давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба панҷум мошини фурӯшӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки лайк ва обуна шуморо фаромӯш накунем бародарон. меҳнати мо барои шумо. агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед метавонед роӣ кунед. ВАЗ 2107 дӯстон соли бароиш 2005 аст. судишвориш газ бензин дорад, кор мекунад. объем мотори 6 литр, коробкаш механика, ҳолати машин беҳтарин. машин яксола ҳуҷҷат дорад, 4 та баллони нав дорад ва сиденияҳои оригинал ва дига маълумоти пурашра дӯстон мегирем. машин кам гаштагай гуфтагай, задагӣ пӯшидагӣ надорад, ҳамаш как надай. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нархаш 24000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 156000 рубл мешавад. кадоми харидора гуфтагай бо арзон мекунем ва савдои хуб дорад. рақамошон дар рои экрани шумо дӯстон метавонед дига маълумоти пурашра гирем марҳамат. мегзарем дӯстон ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Opel Astra F8 хачбек аст. соли бароиш 1996 аст. судишвориш газ бензин дорад, кор мекунад. объем мотори 6 литр, коробкаш механика, ҳолати машин хуб аст дӯстон. машин хадавой кардагай яксола ҳуҷҷат дорад, губкават кардагай, 4 та баллони нав, самбуфер, люк, CD салон ва дига маълумотро дӯстон мегирен.
задагӣ пуштагӣ надора, уфтагӣ чашкош 100% радной RAHSH TJ. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 33000 сомона бо курси 11 гирем 115000 рубл мешавад. кадоми харидор уфтагӣ бо арзон мекунем дӯстон, дига маълумотша метавонед худтон гирен. марҳамат. мегзарем дӯстон ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯши мо дӯстон аст Opel хачбека соли барои 1997 34 бензини холия, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, мошин аст, ҳолаташ беҳтарин дӯстони азиз. мошин салом тоза гуфтага, балонаш 80%, 2 электропакет дорад ва абагари сиден ам буда дӯстони азиз. бо хай дига маълумоти пураша мегирен. мошин дар Душанбе қарор дорад. нархаш 32000 сомона бо курси 11 гирем 200000 рубл мешавад. кадоми харидор уфтага бо арзон мекунед. светаш ам хеле залатилиска барадори азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо, дига маълумоти пураша дӯстон метавонед айхчон гиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯши мо дӯстон аз Opel Zafira соли барои 2001 34 бензини холия, объем мотораш 1.8 литр, коробка передачаш механика, ҳолати мошин беҳтарин дӯстон азиз. мошин задагӣ пуштагӣ надорад, радной краска шаед дӯстон. мошин 1 сола ҳуҷҷат кардага ва 1 сола тонировка ҳам дорад барадори азиз. хай бо дига маълумотша мегиред. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 45000 сомона бо курси 11 гирем агар 194000 рубл мешавад. кадоми харидор уфтага бо арзон мешавад. савдои хуб дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон метавонед маълумоти пураша айхчон гиред. марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯши мо дӯстон аст Toyota Mark II барадоре ки хоҳиш карда буданд соли барои 1997 34 бензин газ кор мекунад. объем мотораш 2.4 литр, коробка передача автомат. ҳолати мошин беҳтарин дӯстон. мошин умуман масъала намехелад уфтага. мошин как надай 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад ва дигаша уфтага бо телефон маслиҳат мекунад ва я маълумотша мегӯям уфтага. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 27500 сомона бо курси 11 гирем агар 179000 рубл мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон. агар харидор бошед метавонед дига маълумоти пураша гирен. марҳамат. мегзарем дӯстон ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯши мо дӯстон хеле мерседес хай кадоме ки мефаҳма хай худаш медонад дӯстон. соли бароиш 2013 34 бензини холия, объем мотораш 5 литр, коробкаш автомат. ҳолати мошин нав дӯстони азиз. мошин кагнада мошина нав бардаган. мошин ягон камбуи канатари абагари сидения ҳама чи дӯстони азиз дорабтага. иҷа як қимат маълумот чароӣ кардаган. хай бардороне ки хай шумо медонанд бардоро мепурсен хтон. мошин дар Душанбе қарор дорад. нархаш 329000 сомона. бо хай кадоми харидор уфтага маслиҳат мекунем. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон. дига маълумоти пураша гирем. 4 та балони нав. хулоса мошин ягон камбуд ҳамаш нав кардага. тайёра хай бо савдо мекунем. марҳамат. мегзарем дӯстон ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯши мо дӯстон аст ВАЗ 2115 соли барои 2005 34 бензин газ кор мекунад. объем мотораш 1.5 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин беҳтарин дӯстони азиз. дига маълумоти пураша бо телефон метавонед гуфтага. ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи октябр рафтага соҳибаш. мошин балонош миёна хай хадавой дорад. маълумотша хай хито мегирем. мошин дар Душанбе қарор дорад. нархаш 13000 сомона бо курси 11 гирем 84000 рубл мешавад. кадоми харидор рафтага бо арзон мекунем ва варианти алиши ам дорад дӯстон. ягон вариант дошта бошед метавонед пешниҳод кунед. рақамошон дар рӯи экрани шумо. марҳамат. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯши мо дӯстон аст ВАЗ 21099 соли барои 1996 34 бензин газ дорад кор мекунад. объем мотораш 1.5 литр, коробкаш механика. мошина ҳолаташ хубе уфтага ҳисобиш. мошин ягон камбуд ҳаст. ҳамаҷо 100% хадавои кардага. балонаш 70%, салонша i014 кардага. ҳуҷҷатош пӯчтага. хай дига маълумотша мегирем барадор. мошин дар Душанбе қарор дорад. нархаш 6000 сомона бо курси 11 гирем агар 39000 рубл мешавад. хай мумкин бо арзон мекардаги дӯстон. ягон чи гуфтагӣ нест. рақамошон дар рӯи экрани шумо. мошинша ҳам арзон ҳам чотка диска пишка дорад. метавонед дига маълумотша гиред. марҳамат. мегзарем дӯстон ба 13 мошини фурӯшӣ. 13 мошини фурӯши мо дӯстон аст ВАЗ 2106 соли барои 1990 34 бензин газ кор мекунад. мошина газдодагӣ буда. объем мотораш 1.3 литр,
кам масрафаи Дустони Азиз, коробка передача механикаи ҳолати мошин беҳтара. Дигар маълумоти праша бо телефон мегуфт. Агар мошин қарор дар ноҳияи Обоҷон Ғафуров, нархаш 7500 сомона бо курси имзо гирем, агар 49000 рубл мешавад. кадоми харидор афтага бо арзон мекунем, савдои хубра дӯстон. Ҳамин хе краскаш сиёҳ ҳай кадомитон харидор бошед, рафта мошина бинем, бо савдо кунем. Барадони азиз, ин буд 13 мошинҳои фурӯши мо. агар шумо мошини фурӯшӣ доред ки хона замин дар мо роӣ кунед дӯстон, мо пешкаши харидорон мекунем. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.